Ассалому алейкум бародаро, чӣ хеле ки медонед хати бобуҷон шудаш гап чапамон гирифтаге пеш шавай рафтисем зангиш мезанем бародаро ку гиҷода мефаҳмем озиам так. Алло, салом алейкум. Сози бародар хубӣ? ҳоҷи маъруф мо хи гуфти биёй пеш гап занем гиҷода адресота парто ҳамҷо рафтисам. метрои Люблино, Краснодарский 66 корпус рӯпарои бозор кафе Барака мешад, ҳамин пеш ҷома омада. Хоб, тамом инаро акӣ мекунем. салом алейкум бародари азиз, омадем қатъи ҳамин бобоҷони карочи гавзан вохӯрдем. Ачкиёро зад шикаст, гӯё ки неметанама бридан. И кор беҷавобгарӣ намемона, ҳама чизи қиматбаҳото ҷавоб мегум мешиканам, ҷавоб мегум бо хитаку мезанам маиб мекунам. Бояд ҳамин кора намекардӣ. Правильно. И чиза ман ду бошид ҳаҷ мерам мея, ира ман як ҷое овардагим ки неметанама бриди. Ждат кунем.